ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хушомадед ба канали Бохтар Сити. подписчикони азиз, касоне ки навори моро тамошо мекунанд ҳатман подписатсия кунед. касоне ки подписатсия кардагиам поделитсия кунед. подписчикони азиз, дастгирии шумо пешравии кори мо ай, наворҳои мо баҳри шумо. подписчикони азиз, мо ай ҳамаи шумо миннатдорем ки шумо канали моро дастгирӣ мекунед. иншоалло ки наворҳои хуб шидестай, молои хубам омадаистанд. иншоалло анами як сар ғанаҷина ки биғзи ё шак. подписчикони азиз, ин мол ҳоли худаш гусалай дар ном бировардагӣ нест. бениҳоят ёшай мол. иншоалло ки беҳтарина беҳтариношай. хушу аҳамият бите тамошо кунед, масъалаи аҳли мола бибинед, дасту пои мола хушру тамошо кунед. иншоалло ки синаи мола нишон метиҳем, масъалаи аҳлиша камтар маълумот метиҳем. мегзарем ба масъалаи нархи навош. подписчикони азиз, ҳатман лайкҳоро бизанед баҳри наворҳои мо. ҳамин наворҳои мо баҳри шумо, морам баҳри шумо мухлисомон ҳамин наворҳоро мекунем, пешниҳод мекунем шумо тамошо кунед. касоне ки мухлиси моланд, ай нархи навои мол бохарашанд, касоне ки харидоранд метавонанд ки занг бизананд, харидорӣ кунанд, метавонанд ки биёянд дар хона ай пеши мола бибинанд. подписчикони азиз, ҳамин моли мо 6 моҳа боло биғзай, 7 моҳа намегем. мумкин 7 моҳаам боша, уша парвардигор медонад, не ки гусалаш калон даст намезана. масъалаи аҳлиш бениҳоят аҳлай. подписчикони азиз, рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. 24 соата телефони дастии мо кор мекунад. подписчикони азиз, фикру ақидотонро дар зери комментария бинависед. сухана хуб шав гӯед, сухани нек гуфтан садақай. касе ки харидор бошад занг бизанад, харидорӣ кунад. фақат подписчикони азиз, комментариёро хуб шав бинависед. иншоалло ки мо ай ҳама шумо миннатдорем. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. подписчикони азиз, чун ҳамешагӣ ҳамин шаҳри Бохтарро мо зиндагӣ дорем, наздики домои текстил, кругои шаҳлода мо беҳад наздикем. касе ки хоҳишманда биёяд дар пеши дар хона мола бибинад. подписчикони азиз, иншоалло ки мол масъалаи хӯрдан, масъалаи аҳлиш ҳамаш кафолат дода мешавад. масъалаи биғзиш, баъзе подписчикони мо мегӯянд ки ака ҳамин мол биғз ҳаст ё нест. масалан мо телефонда мебинем. бародарони азиз, агар мол ки биғз набоша, мо биғз намегӯем, меро айхудо метарсем. мувофиқи таҷрибамон ҳамин молҳоро мо мақсад моҳошона аввалаш худо кам бисёрам ки набошад кам мефаҳмем. вақте ки мол 5 моҳа бошад даст дар намезанад. подписчикони азиз, нишонаи биғзӣ метарне ки даст дар намезанад. ҳамин мол гусалаш калон даст дар мезанад. иншоалло ки биғзиш аниқай кафолат дода мешавад. бо ина тамошо кунед бори дигар. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар рақамҳо ватсап имо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед. мо масъалаи ҳозир аҳли мола нишон метиҳем. тамошо кунед подписчикони азиз. подписчикони азиз, тамошо кунед чӣ хел мола аҳлай. чӯчакҳои хушро дора, сина халта сина ки базеб дора. ягон майда хеле одати раҳ кардан, шата задан надора. подписчикони азиз, любой чӯча меқапем, ина хушро тамошо кунед. гуфти гапҳо чӯчи хадавой, масъалаи аҳлиш на бе пауза, бе ягон чӣ мегзарем ай тарафи қафои мол. хушро тамошо кунед, бе ҳасинаҳа ки хуб кардагия мол. чӣ хел базебай, халта синаи хубам дора. подписчикони раби камтар бачаҷон пеш бикаш. тамошо кунед подписчикони азиз, халтаи синара. иншоалло ки гочаи хуби хуб мешавад. як хоҷагира обод мекардаги молай. бигар як тоште. тамошо кунед масъалаи мола раҳгариша моли мастака. иншоалло ки бениҳоят баъд масъалаи аҳлиш аҳли баъд. подписчикони азиз, хеле моли аҳл кам даққат мехӯрад. мол беҳад аҳлай. подписчикони азиз, нархи ҳамин моли мо 13000 сомон муомила дорад. подписчикони азиз, доставка дорад ба тамоми шаҳру наҳои вилояти хатлон. ройгон аз ҳисоби канали Бохтар Сити. фақат яктаи лайка дареғ надорад. фикр ақидотонро дар зери комментария бинависед. худоён ҳамаи бародарони ғариб мусофира барор кор сарбаланди хонободӣ насиб гардонад. ҳамаи подписчикои моро парвардигор доим дар ин дунё охират сарбаланд нигаҳ бидорад. баракат дар касбу кори мо шумо насиб гардонад. то наворҳои оянда. худоҳофиз.